ассалому алайкум дӯстон, ман Нигора, модари ду фарзанд. Зиёда аз 3 сол мешавад ки дар ширкати APL Go кор ва фаъолият мекунам. барои чӣ ин ширкатро интихоб намудам? барое ки бисёрҳо маҳсулотҳои аълосифат дорад, маҳсулотҳои табиӣ безарар, бехимикал ва барои саломатии ҳар як инсон, ҳар як зан. маҳсулотҳои ороишӣ дорад, бе моддаҳои кимиёвӣ, табиӣ, безарар мебошанд. шумо метавонед дар ин ширкат бо ҳамроҳи оилаи худ кор ва фаъолият кунед. хусусан занҳое ки шавҳарҳояшон кор ва фаъолият намемонанд, метавонед бо ҳамроҳии шавҳарҳо контракт кунед, ба давлатҳо сафар кунед. хусусан дар тӯли 3 соли фаъолият ман ба шаҳрҳои зиёд сафар кардем, ба Дубай, ба Анталия, ба шаҳри Москав, ба Египет рафтем. чунин имкониятҳоро на ҳар ширкат медиҳад. метавонед кор ва фаъолияти худро озод дар ширкати APL Go сар намоед.